Шаритус, Конджисток, Шлемистов, Маморов, Еврогин, Эволюшн, Конджикабут, Шлемикабут. Основ хол барабарши, дар эпизоди ки як хол мегира, ама голиб мебарад. Холи аввал гирифтагӣ голиб мебарад. дар ин қовозҳои голибият ба варзишгар аз кунҷи сурх дода мешавад. Нишонов Комрон аз шаҳри Турсунзода, Иноятов Комрон аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷумӣ соҳиби сеюм. ба майдони рақами як даъват карда мешавад. Варзишгари вазни то 55 килограмм 2003-2004 Сафаров Исмоил Сомон, Маҳмадиев Садам, Evolution. Баъд аз ин қовозҳои тайёрӣ меяд. Варзишгари вазни то 50 килограмм. Кунҷи сурх Муҳаммадиев Муҳаммад, Evolution. Кунҷи кабуд Толибзода Мусидинҷон, Масчон. Баъд аз ин қовозҳои тайёрӣ меяд. Муҳаммадиев Муҳаммад, Evolution. Толибзода Мусидинҷон, Масчон. با татами рақами ду тайёрӣ мебинад. Дар вазни 42 килограмм варзишгарон Раҳмонов Аскаралӣ. Толори варзиши ноҳияи айни Кунҷистон Шлемистов ва Ғафуров Абубакр. аз толори варзиши Лион Кунҷикабут Шлемикабут. Такрор мекунам, тайёрӣ мебинад дар вазни 42 килограмм варзишгарон Раҳмонов Аскаралӣ, ноҳияи айни Кунҷистон Шлемистов ва Ғафуров Абубакр. Толори варзиши Лион Кунҷикабут Шлемикабут. ҳар ду нафаро либосотами пӯшед, тайёриятонро бинед. майдони рақами як тайёрӣ меяд. баъд аз ин муҳориба Маҳмадиев Муҳаммад, Evolution. Кунҷи сурх Толибзода Мусидинҷон, Масчон. Кунҷи кабуд. дар майдон Сафаров Исмоил Сомон, Маҳмадиев Садам, Evolution. Стоп, татами ду. Стоп. Хоп. Хоп. дар ин муҳориба варзишгари Кунҷи сурх Абдурашидзода Ҳасан غالبی مهاریبه دانسته شد و یک قرصک برای هر دو ورزشگر. آفرین. Хол сурх. Як хол кабуд.